ҳозир мегум суроғаша мегум, сабр кунед. Ин кулчаҳо 3 сомон, бо дорам 5 сомон. Суроға ноҳияи Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Мирзо Турсунзода. Айхона биромадам, гуфтам бебарам як кулчахонаи роҳата хабар гирам. Ҳамиқа одам бисёр. Баъд марам дар очират истодам. Рӯ парои турнаи сезо мешавад, дӯстони азиз. Беҳад ҷои осониёи лаби роҳай. Ане хеле кулчаи калон гирифтам. Беҳад бамазан. Кулчаи калон аз 50 сомон то 80 сомонай. Ба холаҳои тӯйдор қадмолам доранд. Қадмолашон беҳад калони хушрӯай. Ба беҳад бамазаам, бо ина нигоҳ кунед. Кулчаи калон гирифтам, бо кулчаи майда гирифтам, бо қадмол гирифтам. Доставка низ доранд. Агар омада натонед, умуман зиқ нашавед. Ане кулчаҳошон бошад 5 сомонияй. Маззаҳошона намегӯем, беҳад ба муҳаббат ки мепазанд бамаззаай. Кулчахонаи роҳат дар хизмати мову шумо шабу рӯз. Тӯй меред, маърака меравед, барои хонатон обычно ҳама хел нонҳои бамаззаи очагӣ дар корай. Марҳамат, саҳифаи кулчахонаи роҳата атметид кардам, ватсапша дар рӯи экран мондам. Бидурен заказ кунед. Ҳавлои ширу шакар, ҳавлои сирхак, орзуқи жола, орзуқи резонак, ҳама чӣ доранд. Нархошона арзонеша, шумо напурсед, ман нагӯм. Ба фатир барои қурутоб низ ҳамчунин доранд. Самбусаи гирдак, инамучай бо самбусаи резонак низ ҳамчунин, дӯстони азиз, наличӣ доранд ҳама вақт. Ҳавлои ширшакаршонам тайёрай, дӯстони азиз. Баъд ане чагалдако ҳаста, аз верабои қатӣ мехӯред, хушмазза дорад. И кулчахона омадам, ҳама ҷоро сёмка кардам, ҳама ҷоро хабар гирифтам. Бо омадам дар дедоншона дидам, нигоҳ кунед, дӯстони азиз, чӣ хел кулчаҳои калон хушрӯ дар дедон бастагӣ. Ҳавас дорам ки ҳам хеле ном бандам дар дедон. Омада ҳамҷо тамошо мекунам, ҳавасҳоро пур мекунам, мерам. Баъд касе ош наҳор дорад, нонҳои бозории бамазза низ ҳамчунин бо нархи дастрас наличӣ доранд. Марҳамат.